дар ҷараёни сафари давлатии Ухнаагин Хурелсух раис ҷумҳурии Муғулистон ба Тоҷикистон рӯзи 24 июл миёни ду ҷониб 10 санади ҳамкорӣ ба имзо расид. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни вазоратҳои умури хориҷии Тоҷикистону Муғулистон ва айни чунин санад миёни ниҳодҳои дигар аз қабили энержӣ, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва илмиву таҳқиқотӣ ба имзо расиданд. ҷузъиёти санадҳои ҳамкорӣ маълум нест. раҳбарони Тоҷикистон ва Муғулистон ба вуҷуди имкониятҳои кофӣ барои рушди ҳамкориҳои ду кишвар таъкид карданд. таҳия ва қабули барномаи ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, ҳамчунин роҳкори соҳавии амалҳои муштарак барои солҳои наздик ба мақсад мувофиқ дониста шуд. дар ин замина ҷониби Тоҷикистон пешниҳод намуд то имконияти таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ дар соҳаҳои ояндадори иқтисоди ду кишвар ба баррасӣ гирифта шавад. ин соҳа аз ҷумла саноати коркард, бахусус саноати сабук ва хӯрокворӣ, инчунин кишоварзӣ, хусусан чорвадориро дар бар мегиранд. дар натиҷаи дидору мулоқотҳо мо дар мавриди густариши ҳамкориҳо ва муносибатҳои дӯстонаи ду ҷониб изҳороти муштараке содир кардем. ҳамчунин дар мавориди таҳкими заминаҳои ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба гуфтугӯ кардем. дар бахшҳои энержӣ, хоҷагии қишлоқ, саноат, рушди рақамикунонии соҳаи саноат, фарҳанг, маориф ва сайёҳӣ суҳбатҳо анҷом додем. муғулистон омодааст ки Тоҷикистонро дар кушодани роҳҳои нави ҳамлу нақл кӯмак кунад. мо омодаем ки робитаҳоро дар бахши хатсайрҳои ҳавоӣ роҳандозӣ кунем. дар доираи ин сафар нахустин ҳамоиши соҳибкорони ду кишвар дар душанбе баргузор мешавад. муғулистон як давлате воқеъ дар 5000 километри шарқи Тоҷикистон бо Чину Русия ҳамсарҳад аст. аз замони эълони истиқлолияташ аз Чин дар соли 1924 ва таъсиси ҷумҳурии мардумии Муғулистон яке аз ҷумҳуриҳои зери султаи Кремлин дониста мешавад.